Салом алайкум бародарон, хуш омадед ба канали Maple коркунӣ аз интернет. Ман имрӯз шуморо бародарои аз сайти нав ёфтам ки беҳад сайти хубай, бозишам гизалай. Ман худам уже аиш сайт қариб 5000 рубл вивод кардам бародаро. ҳозир ман полни пул ма вивод кардагиам ки шумода тарзи регистратсия, тарзи пул вивод кунӣ, тарзи папанид кунӣ ҳамаша бифаҳмонам. ина бинен чӣ хеле мебинед сайт Rindau Betn дорад. چه خیلی دیدستن این سایت уже 229481 کس رجیستراسیا کردگی حوزه آنلاین 467 کس ولی بازی کیسه این سایت 196 میلیون 779605 روبل ویود کردگی سایت 6 میلیون 438 لاتاریا уже закрыт кардагӣ айна خیلی دیدستن سه رازنه комнати мека комнати в разном уровне да по копейкой то 20000 рубл метавонид ставид кунӣ. сайт чӣ дора реферальни ссилка дора CX рефералш ина ежедневни до бонус дора математически честни алгоритми ҳама ин сайт беҳад сайти хубай бародаро. сайт дар Payer вивод мекунад, дар Kiwi кошелек, дар ҳамаи кошелекҳо вивод мекунад, бо конкурс мегузаронад. ина конкурс 36000 ҳоли 49000 рубла чанд қадар конкурс гузарондаса. касе бисёр балл бигира ҳамда сайт пул мета. ина бу чӣ хеле мебинед сайта ина дар бораи ҳама чиз чӣ хеле вивод мекунад дар бораи сайт полности. ҳозир мо регистратсия мекунем сайда ина виход ин регистратсияш осона. ин войту регистратсияш ҳардиш агар толка вайт мекунед шумо агар ҳамада хуб бош вконтакт скачат кунед ин вконтакта войти мекунӣ. ҳоли ман регистратсия кардагиам барои ки ман да намебарора ина нигоҳ кун шумо да войти через приложение мега ё через сайт шумо через приложение кунед рост дори приложение меред ҳамун я сообщение ҳам да то что согласие на медиқи медорем ина ма регистрация кардагиам продолжи как сайти худа медорем рост ина чӣ хеле дестен ма ин сайт гуфтесам ку 300 рубл аввал папанид кардам то қариб 5000 рубла кор кардам вивод кардам. ҳозир ин ҳоли ма шумода ҳамана минималкаша папанид мекунам. просто шумода ишон метавонед чӣ хеле папанид мекунам. ин сайт худам кор мекунам бо вивод кунишам шумода ишон метавонед тарзи бозӣ кунишам нишон метавонам. ина сайт чӣ хеле бозӣ мекунад ина нигоҳ кун одамо мондеси ина агар пул дошта боша ина 10 рубл мемонӣ кабуд ё сурх ина чӣ хеле мемонем фоизи кабуд бисёра ина вали агар ма дошта бошам ина фоизи кабуда ма мемондам. ҳоли нигоҳ кунед кадомаш мезана ина я хеле вақто мешавад фоизи пасшам мезана не ки ё 75% вигриш доран ки ё мебранд 75 надиди чӣ хеле ден команда кабуд брид ина бо бозӣ сар мешавад бо ҳам хеле ая рубл иҷада метавонӣ монда ина ишда метавонӣ ай 10 рубл ишда метавонӣ ай 100 рубл бозӣ бисёр ҳам 1 рублаш да зур меравад одамо бисёр мемонанд пул ина нигоҳ кунед ина мондеси ҳам ба фикри ма ҳоли боз сархо мезанем. агар ман медоштам пул сархода мемондам бародаро ина нигоҳ кунед ҳоли тог мехарем инҷода ина чӣ хеле ден сархо бубарид кадомаш фоизи бисёр боша ҳамон мебарад. ҳоли ана ки тарзи папанид куниша шумода ишон метавонам ина иҷа меҷиқем пополнит ина чӣ хеле ки дестен через виза банковская карта яндекс ина киви мега ина киви қати мегирем ма киви қати пополнит мекунем ина киви кардем пополнит фрикаса мегирем ина пополнит меҷиқем минимала 100 рубл ина ма 100 рубл ҳоли шумода пополнит мекунем нишон метавонам ма пулома бисёрша дар чи дар Payer кошелеком вивод мекунам ина ҳоли ма через киви вақте гура кардем онлайн банка меҷиқем фаҳмидем бародаро. ина ҳоли ба я бора дига шумо томтам ина хеле вақте ки даромади ина ёш бисёр фоиз мегиранд миқати ҳамеша ҳамашон яга ина онлайн банк 100 рубл холи ана ми фоизиш кам ҳоли чӣ хеле мегири ҷада эмайлта мемонӣ продолжить даҷақидем ана ки
мода фрикаса дар ин партои ина дидестен чӣ хеле бародаре инҷа карта мета ина номери картаро намхе копировать мекунӣ рост дари киви кошелёкат медурой ай кошелёкат мегири пла мезгаронӣ оли бо ма гузарондаамша ин оли ишонтон мета ина 53 рубл дорум оли ина мепартоем пла и пайр қариб 50 ё 53 рубл ай ҳами картҳо фоиз мегирад бародаро ай 100 рубл ина нигоҳ кунед ина ҳоли ҳами картаро инҷода мемонем ина сум ҳамун 100 рубли равнара бимонед агар дигар сум монед намешава бародаро пул намезгарад ина 52 рубл мега чоти оплати 52 рубл худаш комиссияи киви кошелёка бародаро ина оплати там меҷиқем на пулимо гузашт на главный экран ина рост ака бо дари сайр медироем ждат мекунем ҳами проверка буд шава бародаро хелегиден осон ҳами пополнить кунишам вивод кунишам ҳамаш осонай бародаро ма бояд дари киви кошелёкмон медонем историяш медонем ки пулмон гузашта ё не историяи киви кошелёкмон медонем мебинем пул ина гузаштаги ай успешно статус гуфтеса ана ки инҷа медонем мебинем инҷа да як загрузкаш метем ҳаминҷара ака меброем мебинем бояд дар муддати ҳами 5 ё ҷошта хеле вақт ҳами 3 то 5 минута пул мегзара ҳоли ма бо шумо дар то пул омадана ма чӣ хел вивод мекунӣ чӣ хел бозӣ кунӣ сайта шумо дар боишон метавонед инҷа ежедневни бонусам бародаро дора яъне чӣ хел ден бонус дора ина одам ҳар хел бонус гирифтасе вобаста ба рейтингат бонус мегирӣ на 6 рубл 1 рубл 11 копеек 1 рубл 8 рубл 1 рубл ина 5 рубл 14 рубл 1 рубл 14 рубл 13 рубл навхай бонус гирифтасиян одамо ина оли мо личный кабинетмон медорем бозӣ мекунем бародаро ина начат игру ина чӣ хел дем балансда пул омадуже оли анака бозӣ мекунем бозиша мефаҳмонатон ина иҷаш ай 100 рубл ай минималкаш нигоҳ ку иҷа одамо уже бозӣ кесиян 100 рубл мемонӣ ку биёя бо риск мекунем хеле пули калон намона ина ки биёя риск мекунем 100 рубл мондам ай 100 рубл кор мекунем як эксперимента бо бой додем чӣ мекунем не ки мо бридем ина барода чӣ хенда 117 рубл не ки шумо полни бак намоне ки яке бой метем бародаро и риска гуфтумтон ҳоли ака медроем ай 10 рубл бозӣ мекунӣ айм вобаста ба баланси 10% балансит бо кор ки бародар агар ай 10% балансит бисёр кор кунӣ яке возможност дорӣ пулта ай даст битӣ ҳамада хуб бош ҳами 10% балансит кор кардаам мегирӣ на оли ма просто барои шумо кор мекунам оли сайда просто шон метам ки чӣ хел кор мекунӣ ина бародаро ҳоли мемонем то 5 секунда местем кадомаш бисёр мемонам ҷайдеси ина 10 сирхда ҷошта мемонем 10 рубл ин возможност дорем ки бой битем як хел вақто мешавад ки фоизшон паста не ки мебранд оли кумо ина дидӣ кумо бой додем чӣ хел диди синяя команда победила мега ҳеҷ чӣ намекунад бародаро дальше бозӣ мекунем ма гуфтесам агар инҷа полный баланс мемонем ки возможност буд ки бой медодем ина хел фоизошон
қариб яче намехӯ барои ҳамин коэффициенти бриданат кам мешавад. Хай нашти олибо мебинем яке мебарем бо метем фарқиш нест. Ман шумода просто ишон додестам. Оли ман дарси да оста кор кардан мегирам. Виводчам ишонтон метам. Ина бридем. Диди 14 рубл шид. Ай 10 рубл 4 рубл 44 копейк бридем бародаро. Ина ман хеле кор мекунам, шумода ишон метам. Бо яке шава виводчам мекунам. Виводиш беҳад осона. Ина ман ҳоли бо 10 рубл дига сар худам мемонам. Ку мебинем чӣ мешава. Мебарем бо метем фарқиш нест. Жалка нест барои ки пилмон ҳаст. Диди бридем 12 рубл шид. намехоҳӣ майда кор кардан меги бародар пилат мехезе хеле баднафсӣ бад кардӣ яке ай ҳамаи пилат мемонӣ барои ҳамон ай ҳамин баланс тавида кор кардан меги. ина ҳоли бо оли мемонем оли то 5 секунда меместем мебинем кадомаш бисёр. ина мо дидем ки кабуто рафтеста гифтем кабуто тамондем яке метуно оли сархоҳам бубраи барои ки фоизшон 34 шид уҷи 34 ҳам бисёр фоизи хуб анахмон бридем. ина диди 14 рубли дига бо омад. хай майда кор кардан мегирем. дальши бисёр кор мекунем. ман ҳоли баланс ма вивод намекунам. ман то 2-3 рублш накунам виводиш намекунам бародаро. хай шав майда хай кор кардан мегирам. ба виводиш мекунам. яке шава ягон 20 рубл 30 рубл барои шуморо ишон додам. ман инҷа вивод мекунам. яъне бо мо бридем на 12 рубл. ҳар хел пилат мета вобаста ба банки инҷа бисёр пилат бошад то да бисёр мия. агар кам бошад то да кам мия. и пилат мо байни шумо неми чанд касе сар худам мемонад тақсим мекунам бародари. на нигоҳ кунем дамо мондис ина ҳама ина хеле майда кор мекунам. амвайхмо ина бо мо 10 рубли дига мондем. ина ҳоли то мета ина ҳоли мебинем бо табина мохмон бо бридем бародаро. ҳоли яке шава ҳамина 30 рубл мекунам биё вивод мекунам 30 рубла шумода ишон метам 20 рубла ҳасиб бошад шумода ишон метам тарзи вивод кунишак шумо боварӣ кунед ки ҳамин саи вивод мекунад. ина ман чихе мебинем дамо байни ҳамин як видеоро кардам уже қариб 30 рубл кор кардем бародаро. ама дери баъд мондум нашидиди дер кардем камтара хариша жида мекунем бо кони дигашта дидам кабуто дамонда садам кабуто бридан ёка. хай ҳоли бо бозӣ мекунем бародаро. далши бародаро гуфтам монум ки як канали мара дастгирӣ кунен канали телеграма чилиши дамра сад кунен бо далши бориши видео бисёр мешава бо ин ҳоли ман сирхтам монум фоизи мо ганда кам шид. хай мебинем яке иншоллоҳ хамон мебирем охи банк бисёри бачид. хай ҳичи намекуна мебинем просто видео барои шумоае ки шумо боварӣ кунем ки ҳамин саи вивод мекунем. диди чихе дидем ман бой додум ина на хай оли бо бозӣ мекунем. ҳамин баланса я 20 рубл кунам вивод мекунам дар пеши чишмотон далши болши оли мебинем дукон камта хато кардем. хай 10 рубл бой додем ҳичи намекуна. ин ҳоли бо кабуто да мемонем ку мебинем. ина ёрам яке мешава ки немо мебарам мобайни амада як сирхак мия мебара диди кон хай хмо бридем 12 рубл майда хай кор кардан мегирем бародаро. хай 20 рубл шава як шаб вивод мекунем биё хай ба хотири шумо оле ждад мекунем. ира бечихе мебинем фоизашон гандаи бад шидагия як шави нем бой метинем оли 10 рубл бо ай сар короче немхе майда кор кунем бародаро. иншоллоҳ ки кунам хмон мебарем кабутак биёята ай била сирх омадиди бой додем била хай чӣ намекунам далши кор мекунем бародаро бо далши болши меган ку оли ман камтар кор мекунам бо видеора шумода давом медиҳам бародаро. ина чихе мебинем на ман камтар кор кардам на ҷошта сайд вивод кармада 247 рубл 64 копейк. шумо ҳам бидороен кор кунем бародарои ҷон бо далши кор мекунем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. ҳаматона худованд нигаҳбон. бидороен ай сайт кор кунем бародаро. хай